Ассалому алайкум бародаро ва хори азиз, ҳама кас асозем хубен, саломатиётон хубай, хуш омадем ба канали мо. Дар имрӯза видео беҳтарин хонаҳои арзон мондагем ки боварӣ дорам нархҳошон ба шумо маъқул мешавад. Барои нархи навои хонаҳои фурӯширо фаҳмидан бародаро видеои моро то охиша тамошо кунем, бо хабар мешавед аз нархи навои хонаҳои фурӯшии имрӯза. ва дастгирии моро фаромӯш намекунем бародаро ва хори азиз, ҳамун як дона лайки бепила меҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонаи бори аввал тамошо кисай, нум поён дар кнопкаи подписатсия унамуро биҷиқен то аз видеоҳои нави мо бохабар бишен. Ҳаматон дар раҳмати калон барои дастгиритон, барои лайкотон. Мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. Курси имрӯза дӯстон 1000 рубл баробар ба 149 сомонӣ ва 48 дирам. навора сар мекунем, бо диққат тамошо кунем. Якум хонаи фурӯшии мо бародаро ин деэтажае қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Мехкалона гуфтагиай. Дар 1 сотиқ замин дар хона кардаги тайёрае бародаро об, свет, ошхона, вана, ҳоҷатхона доштай. Хулоса ҳама чиро дорад дар ҳамин хона метавони зиндагӣ мекунӣ. Нархи ҳамин хона бародаро ва хори азиз 120 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ҳамин 120 000 ба урусӣ зарба тақсим кунем 810 000 рубл мешавад. Бародаро 810 000 рубл да ту метавонӣ ҳамин хонаро бихарӣ, дар ҳамин хона бидрои зиндагӣ кунӣ. Ина номерош метавонӣ занг бизанӣ, маълумоти бештара аз соҳиби хона бигирӣ. бародаро ва хори азиз, ин ҳамин телефон теҷае дидесен, дар ҳамин канал бидроен. Телефонҳои нав ҳам ҳастай, телефонҳои беу ҳам ҳастай. Мумкин ки ба шумо маъқул шавад ва дар бораи телефонҳо ҳам каму беш гап мезана. Шумо маълумот мегирем барои телефонҳо. Нум поён да закрепит мекунем канали ҳамира, бидроен подписатсия кунем, 100% маъқултон мешавад. дӯстон, мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қишлоқи Умари Хаём гуфтагиай. Дар 7 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёрае бародаро. об, свет ҳамаш ҳастай, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки касе харидори аниқай занг бизана, маълумоти бештара ба телефон мегира. Дига маълумотоша мо додагӣ нест мақсад бародаро. нархи ҳамин хона 110 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобиш кунем 743 000 рубл мешавад. рақамҳо барои маълумот гирифтан дар рӯи экрани шумо ҳастай бародаро ва хори азиз, метавонед занг бизанед, хонаи арзона аз шаҳри Кӯлоб бихаред. навора давом метаҳем сеюм хонаи фурӯшии мо. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёрай. об, свет, ошхона ҳама шароитош ҳастай гуфтагиай. хона камтар мелчи кор дорад гуфтагиай бародаро. дар ҳамин сурат маълумай. бо 33 сотиқи дига ҳам замини президентӣ ҳам дорем гуфтагиай. қати ҳамин қушай ҳамин хона қати. нархи ҳамин хона бародаро ва хори азиз 130 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобиш кунем 878 000 рубл мешавад. гуфтагиай ки арзон мекунем. марҳамат бародаро, ина хона каси дар корай аз шаҳри Турсунзода метавонед занг бизанед, як камтар ремонтш мекунем, медрои зиндагӣ мекунед дар ҳамин хона 100%. мегзарем дӯстон ба чорум хонаи фурӯшии имрӯза. бисёри бародаро дар комментария гуфта буданд ки аз шаҳри Ҳисор монд. ман ба ҳамин хотир мондам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад, хеле гуфтам, дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабыз. дар Уртабыз бародаро ҳам хеле ном доштае. дар 6 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёрае. об, свет, ошхона, ҳамом, оловхона, ҳоҷатхона. хулоса ҳамаи чиро доштае. ҳуҷҷатош ҳам 100% гуфтагиай. нархи ҳамин хона 165 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобиш кунем 1 114 000 рубл мешавад. соҳиби хона гуфтагиай ки каси хонахари аниқай арзон мекунем. марҳамат бародаро, метавонед занг бизанед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. дар 4 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёрае бародаро. об, свет, ремонт дора гуфтагиай. гирди ҳамин хона маҳкамай. мақсад гирдиш маҳкама, ягон чи мисол ягон ҳайвонот ягон чи намедрояд. нархи ҳамин хона 144 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобиш кунем 972 000 рубл мешавад. соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки арзон ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад. марҳамат бародаро, ягон хонаи алишӣ доред, мисол ягон мошини алишӣ доред, занг бизанед, маслиҳат кунед, ҳамин хонаро бихарен аз ноҳияи Ёвон будай. алиш ҳам мешавад, арзон мешавад бародаро. чӣ хеле гуфтам, метавонед занг бизанед. навора давом метаҳем шашум хонаи фурӯшии имрӯза. бародаро, касе лайк мондагӣ нест, лайка биҷиқем ва подписатсия кунед дар канал. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара бародаро. дар 10 сотиқ замин 9 дар хона кардагиай. 9 дар хона бародаро. об, свет, ҳама шароитош ҳастай гуфтагиай. дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ, ҳама шароитош ҳастай. чӣ хеле десен, на веранд ҳам доштай. нархи ҳамин хона 160 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобиш кунем 1 81 000 рубл мешавад. соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки бо арзон мекунем. марҳамат бародаро, ина касе дар хонаи арзон дар корай аз шаҳри Исфара метавонед занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби хона дастрас кунед.
мегзарем дӯстон ба ҳафтум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳусейн гуфтагия қишлоқи Оқҷар. хона дар канори мактаб гуфтагия дар 10 сотиқ замин 5 дар хона кардагӣ тайёрай бардро об свет ҳама шароитош ҳастай дар хона медрои зиндагӣ мекунед чӣ хеле бардори десен на қолин диван дора нархи ҳамин хона 200,000 сомонӣ гуфтеся ки агар бар рублёзира ҳисоб кунем 1,351,000 разор мешава соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки алиш арзон мекунам. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай бардро ва хораи азиз метавонед занг бизанед хонаи арзона аз ноҳияи Ёвон бихаред на номерош ҳастай. навора давом метем ҳаштум хонаи фурӯшии мо бардоро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд райони Чашмаи Д гуфтагия дар 6 сотиқ замин 4 дар хона кардагия бардоро гуфтагия ки мактаб магазин роҳи калон 300 метр дуртаре мақсад нархи ҳамин хона бардоро ва хораи азиз 270,000 сомонӣ гуфтеся ки агар бар рублёзира ҳисоб кунем 1,824,000 рубл мешава хай дар трезаша мечаспонӣ дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо ҳастай бардоро марҳамат занг бизанед хонаи арзона аз шаҳри Хуҷанд бихаред. дӯстон мегзарем ба нӯҳум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз бардоро деҳаи Обшорон гуфтагиай дар 12 сотиқ замин 8 дар хона кардагӣ тайёрай об свет ремонташ навай бардоро ҳама шароитош ҳастай дар ҳамин хона медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи хона бардоро ва хораи азе 250,000 сомонӣ гуфтеся ки агар бар рублёзира ҳисоб кунем 1,689,000 рубл мешава бо арзон мешава гуфтагиай. марҳамат на хона касе дар кораи аз ноҳияи шаҳри Туз метавонед занг бизанед хонара маслиҳат кунед мисол арзон мекуна бо занг бизанед хонаи арзона бихарем бардоро ҳама шароитоша доштае чӣ хеле гуфтам. мегзарем дӯстон ба даҳум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар пеши Озера гуфтагия пеши мактаби Садрдин Айнай бардоро дар 4 сотиқ заминда дар хона кардагӣ тайёрай об свет як веранд ҳам дора бардоро ошхона ҳамом ҳоҷатхона алиша ҳам мешава бардоро гуфтагия нархи ҳамин хона 125,000 сомонӣ гуфтеся ки агар бар рублёзира ҳисоб кунем 844,000 рубл мешава бардоро чӣ хеле гуфтам алиш арзон мешава. марҳамат бардорои нахкаси да хона дар кораи аз ноҳияи Ҳамадонӣ занг бизанед маслиҳат кунед хонара бихарем бардоро касе хона надора мисол ина занг бизанед хонара бихарем. мегзарем дӯстон ба 11-ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад бардоро дар шаҳри Бохтар наздики хонаи ҳукумов гуфтагиай дар 3 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ тайёрай об свет ошхона ҳамом ҳоҷатхона ҳама шароитош ҳастай бардоро дар ҳамин хона чӣ хеле гуфтагиай медрои зиндагӣ мекунӣ ягон камбудӣ надора. нархи ҳамин хона бардоро ва хораи азиз 226,000 сомонӣ гуфтеся ки агар бар рублёзира ҳисоб кунем 1,527,000 рубл мешава бардоро бо гуфтагия ки касе хонахари аниқай арзон мешава. марҳамат бародаро ина номерош касе хонахари аниқен метавонед занг бизанед хонаи арзона аз шаҳри Бохтар бихаред. мегзарем дӯстон ба 12-ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш бардоро дар 16 сотиқ замин 4 дар хона кардагӣ тайёрай об свет телевизор антен спутник диван кондиционер гарнитур ҳамаш ҳастай бардоро хулоса ҳичи намехари ай бозор ҳам хемедрои зиндагӣ мекунӣ ҳама шароитора доштай нархи ҳамин хона бардоро ва хораи азиз 240,000 сомонӣ гуфтеся ки агар бар рублёзира ҳисоб кунем 1,621,000 рубл мешава соҳиби ҳамин хона ҳам гуфтае ки алиш арзон мекунем. рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо ҳастай касе дар хона дар кораи ай ноҳияи Вахш метавонед занг бизанед хонаро бичихе фасонай бихариш зиндагӣ кунӣ ҳамаш ҳастай. навора давом метаҳем 13-ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар 4 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёрай бардоро об свет ошхона ҳамом ҳоҷатхона дора ҳама чира доштай хулоса медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи ҳамин хона бардоро ва хораи азиз 180,000 сомонӣ гуфтеся ки фикр мекунам хай арзонтара бо мумкин арзон куна ба рублёзира бигиремаш 1,216,000 рубл мешава соҳиби хона гуфтагия ки бо 180,000 сомон бо арзон мекунем. рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо ҳастай касе дар хона дар кораи ай ноҳияи Данғара метавонем бардоро занг бизанед маслиҳат кунед хонаи арзона бихаред. мегзарем дӯстон ба 14-ум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод деҳаи Элоқ гуфтагия дар 10 сотиқ заминда дар хона кардагӣ тайёрай бардоро об свет бо якчанд дар хонара фундаментоша рехтагия гуфтагиай ҳуҷҷатош 100% бардоро нархи ҳамин хона 120,000 сомонӣ гуфтеся ки агар ба рублёзира ҳисоб кунем 810,000 рубл мешава. марҳамат бародаро ина касе дар хонаи арзон дар кораи ай ноҳияи Файзобод марҳамат занг бизанед хонаи арзона бихаред. ина фундаментош рехтагия мебардори хонара тамом медрои зиндагӣ мекунӣ.
бародаро ва хӯрои азиз, ибад навори хонаи фурӯшии мо, видеои мо иншоалло давом дорад. Касе дар ҳам видео лайк мондагӣ нест, ям я дона лайк абиҷиқтем барои пешравии мо ва касе дар канали мо меҳмонаи бори аввал тамошо киса, инам поёнда кнопкаи подписатсия унамуро абиҷиқем то аз видеоҳои нави мо бохабар бишем. ҳаматон дар раҳмати калон бори дигар барои дастгиритон то видеои оянда дар паноҳи худо бошем бародаро. хайр.